наврӯз ҷашни азизтарини ниёгон аст, ки меҳру шафқат, зебоию тароват, дӯстию рафоқат ва ободкорию инсондӯстиро дар замири инсонҳо бедор мекунад. наврӯз бо вуруди худ дар шинохти мо ростӣ, некӣ, озодагӣ, эътидол ва ободиву созандагиро миёни инсонҳо устувор мегардонад. аз сароғоз шоҳсутунҳои ҳастӣ ва тамаддуни инсонро мушаххас ва муайян менамояд. ҳамин аст, ки мардуми кӯҳанбунёду тамаддунофари тоҷик асрҳову солҳо ин ҷашни зеборо бо чунин нафосату назокат то замони мо оварда расонидаанд. ҷашни наврӯз боз аз он ҷиҳат азизу муқаддас аст, ки дар худ суннатҳои гуногуни инсонпарварӣ аз ҷумла парваридани меҳру муҳаббат, ташкили зиндагии шоиста, оростани дастархони наврӯзӣ то саҳар пухтани суманак ва атрофи он рақсу бозиву шодӣ кардан, аловпарак, бозиҳои гуногуни варзишӣ дар худ таҷассумгар аст. ҳамасола бо фаро расидани рӯзи наврӯзи хуҷаста бозиҳои гуногуни варзишӣ, гӯштингирӣ, волейболу бандкашӣ, давидану вазнбардорӣ ва дигар бозиҳои гуногун ташкил ва гузаронида мешавад. мо ки дар асри 21 зиндагӣ дорем ва тоҷикистони азизи мо ҳамқадами ҷаҳони муосир аст, ба ин бозиҳои варзишӣ мотоциклронӣ низ ҳамасола дар ҷашни дилрабои наврӯзӣ дар вилояти Хатлон гузаронида мешавад. дар пойгаҳи мотоциклронии шаҳри Левакан бо иштироки 9 даста аз шаҳру навоҳии мамлакати мо ва 2 даста аз ҷумҳурӣ ба мо дӯсту бародар ҷумҳурии Узбекистон иштироки фаъолона карда, маҳорати варзишии худро пешкаши ҳазорҳо нафар дӯстдорони ин намуди варзиш гардонидаанд. дар замони соҳибистиқлолии кишвари азизамон дар баробари дигар соҳаҳо ба рушду инкишофи намудҳои гуногуни соҳаи варзиш аз ҷумла навъҳои ҳарбии техникии варзишӣ диққати бештар равона гардида, ҳамасола пойгаҳи мотоциклронӣ миёни дастаҳои мунтахаби ҷумҳурӣ гузаронида мешавад. ин мусобиқаи зебои варзишӣ бо ибтикори кумитаи вилоятӣ, ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиа бахшида ба истиқболи арзанда аз ҷашни байналмилалии наврӯз ва дарёфти ҷоми раиси вилояти Хатлон ташкил карда шуд. хотиррасон бояд кард, ки дар мусобиқа сардори кумитаи марказии, ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи мамлакат, ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи вилоят ва зерсохторҳои он иштирок карда изҳор доштанд, ки давлату ҳукумати ҷумҳурӣ хоса сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба рушди бемайлони соҳаи варзиш диққати ҷиддӣ дода нисбати варзишгарони ҷавон ва боз ҳам тавсия бахшидани варзиши техникӣ амалӣ ва ҷалби онҳо ба ҳаёти солим таваҷҷӯҳи доимӣ зоҳир менамоянд. ҳамин аст, ки ҳамасола дар пойгаҳи мотоциклронии шаҳри Левакан, ноҳияи Рӯдакӣ ва шаҳри Турсунзода мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ баргузор гардида, дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз ҳисоби варзишгарони ҷавону лаёқатманд пурқувват гардида, шарафи варзишии моро дар арсаи байналмилалӣ ҳифз менамоянд.
дар мусобиқаи имрӯза 9 даста аз ҷумҳурии тоҷикистон ва 2 даста аз ҷумҳурии ӯзбекистон ширкат дошта ва итминон аст ки онҳо маҳорати хуби варзишии худро намоиш медиҳанд. Як нуқта қобили зикр аст ки аз ҳама ҷавонтарин иштирокчии ин мусобиқа Нурзода Абдумуслим аз ноҳияи Фархор 15 сола мебошад. Аксари варзишгарон аз ҳисоби ҷавононанд. Сабқат барои фатҳи марра байни мотосиклҳои ҳаҷми муҳаррикашон 125, 250, 350 ва 500 метри мукааб оғоз гардид. мушоҳидаҳо нишон медиҳад ки сол то сол теъдоди дастаҳо дар мусобиқаҳои пойгаи мотосиклронӣ ширкаткунанда афзоиш меёбад. ҳамзамон сафи мухлисону дӯстдорони ин намуди варзиш низ миёни аҳли ҷомеа тораф зиёд гардида, имрӯз таи 10 000 тамошобин ин манзараҳои зебои варзиширо тамошо карда, ба маҳорати баланди варзишгарон баҳои баланд дода кафкубиҳо менамоянд ва онҳоро рӯҳбаланд мекунанд. дар ҳақиқат фатҳи марра дар ин намуди варзиш кори саҳлу осон нест, зеро пастию баландӣ ва ҳар як гардиши роҳ барои ронандаи мотосикл мушкилиҳои калон дошта аз варзишгар чусту чолокӣ, далерию қавииродагӣ, нотарсию ҷасорати баландро талаб менамояд. дар ҳақиқат гардишҳо хеле хавфноку фатҳи онҳо барои варзишгар муваффақияти баланд буда, ҷаҳиши мотосикл аз баландиҳои хавфнок маҳорати касбии варзишгарро дар ин намуди варзиши техникӣ тақозо менамояд. бояд гуфт ки имрӯз дар ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи ҷумҳурии тоҷикистон ва зерсохторҳои он шароиту имконияти пурра баҳри рушду равнақи ин намуди варзиш мавҷуд аст. соли ҷорӣ мувофиқи нақшаи тасдиқгардидаи ташкилот, як қатор мотосиклҳои нави хориҷӣ ки иқтидори баланд доранд ва сӯзишворӣ барои машқу тамрини варзишгарон ҷудо гардида, дар майдонҳои варзишӣ машқу тамрини онҳо ҳамеша ба назар мерасад. мотосиклронӣ ҳамчун навъи ҳарбии амалии варзишии техникӣ аз варзишгар малакаи баланди рондан, суръатнокӣ ва чолокӣ дар идоракунии онро талаб менамояд. моҳияти асосии ин навъи варзиш бедор намудани шавқу завқи наврасону ҷавонон нисбати техника ва барои рондани воситаҳои техникӣ калонҳаҷм омода намудани онҳо ба шумор меравад. бояд ёдовар гардид, ҷавони шуҷоу далер Нурзода Абумуслим, ки аз ҳама ҷавонтарин маҳсуб меёфт, маҳорати хуби ронандагиро ба мухлисон нишон медод. тавре маълум гардид, ин намуди варзиш аз падар ба писар интиқол ёфта, падарон фарзандонро дар ин намуди варзиш тарбия менамоянд. имрӯз
از فیض استقلال و نکهت بهار نازنین تحت مخلصی هواداران زیادی ورزش موتورسیکلرانی در همین مشق‌ها که در حدود شهر لیوکند ولایت ختلان جایگیر است. اولین پایگاه موتورسیکلرانی در سال 2024 برگزار شد. این شروع موسم ورزشی سال روان میباشد و باعث خوشنودی است که چون این تورابینی در این مکان در دیار لیوکند برگزار شد، ورزشکاران دسته منتخب شهر لیوکند از روی حساب عمومی دسته‌ای مقام اول را صاحب شدند. باید بگیم که در هنوز از زمان شوروی تا به امروز شهر لیوکند یکی از مرکزهای اساسی رشد همین نمود ورزش به شمار می رود. یعنی عنعنه‌های ورزشی هستند که طول سالهای زیاد همین ورزشگران نسل به نسل از پدر به پسر انتقال میدهند. дар мусобиқаи имрӯза ҳам мотосиклронони ҷавон ва ҳам варзишгарони ботаҷриба маҳорати баланди варзишӣ нишон дода дастаҳои шаҳри леваканд, турсунзода ва душанбеу бохтар ҷомею турсунзода пешсафиро ихтиёр карданд. ду дастаи меҳмонон аз давлати ӯзбекистон, яке аз шаҳри чизах ва дигар аз шаҳри навоӣ маҳорати баланди рондани мотосиклро ба мухлисони вилояти хатлон пешкаш карданд ва аз ҷониби тамошобинон ва мухлисони ин намуди варзиш баҳои баланд гирифтанд. мувофиқи низомномаи кумитаи вилоятии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи хатлон дар шаҳри леваканд мусобиқаи мотосиклронӣ байни ҷавонону наврасони имрӯза дар шаҳри леваканд баргузор гардида истодааст. мақсад аз баргузор кардани ин мусобиқаи варзишӣ рушди варзиши ҳарбӣ амалӣ техникӣ мебошад. ба ин васила тарбияи ҳарбии ватанпарастии ҷавонон баланд бардошта мешавад. ҳамзамон омода кардани ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ буда барои тайёр кардани варзишгарон касби заминаи мусоид фароҳам оварда мешавад.
ёдовар мешавем ки ташкилоти ҷамъияти мададгори мудофиаи вилояти хатлон ташкилоти ватанпарастӣ буда мақсаду маромашон омода кардани ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат мебошад. ҳамин тариқ мусобиқаи имрӯза дар фазои дӯстиву бародарӣ ва бо шукргузорӣ аз давлати ободу озод дар рӯҳияи баланди варзишӣ ҷанбаз гардид. ҷойи аввал насиби дастаи шаҳри левакан, ҷойи дуюмро варзишгарони шаҳри турсунзода ишғол намуданд. ҷойи сеюм насиби дастаи мунтахаби шаҳри душанбе гардид. ба иштирокдорони мусобиқа тӯҳфаҳои таъсисдодаи ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиаи вилояти хатлон тақдим карда шуд. ғолибон ва иштирокдорони фаъол ташкилкунандагони пойгаи мотосиклронӣ аз рӯи ҳисоби даставӣ ва шахсӣ бо ҷоми раиси вилояти хатлон медал, диплом ва тӯҳфаҳои пулию молӣ қадршиносӣ гардиданд. бои гузашта дар ҷумҳурии ҳамсояи ӯзбекистон як пойгаи байналмилалии роҳи абрешим бо иштироки дастаҳои мунтахаби кишварҳои чин, итолиё, россия, қазоқистон, қирғизистон, ӯзбекистон ва тоҷикистон баргузор шуд ки дар ҳамин чорабинӣ як тан аз хонандаи мактаби рақами 2 шаҳри левакан аз рӯи дараҷаи варзиши 125 сантиметри мукаб мақомдори ҷойи савум гардид ки дар замони истиқлол ин як дастоварди хеле нодир дар ҳамин риштаи варзиш аст. умедворем ки ҳамин ҷавонон таҳти ҳимояти ҳам мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти хатлон, ҳам мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри левакан ҳамин анъанаҳои варзиширо идома медиҳанд ва шаҳри левакан, вилояти хатлон парчамбардори намуди варзишии мотосиклронӣ буд ва ҳаст ва оянда низ хоҳад буд. дар баробари дастгирии мақомоти давлатӣ имрӯз дастгирии соҳибкорони вилояти хатлон низ нисбати рушди ин варзиш ба мушоҳида мерасад ки умедворем дар дигар қисматҳои тоҷикистон, дар дигар вилоятҳо низ дастгирӣ меёбад. ташкили чунин чорабиниҳои варзишӣ аз манфиат холӣ набуда дар замири ҷавонону наврасон меҳру муҳаббатро ба варзиш, техникаю технология, варзиши ҳарбӣ амалӣ ва меҳру садоқатро ба ватандӯстию хештаншиносӣ тақвият мебахшанд. ҳамзамон ба ин васила яъне ҷалби ҷавонон ба варзиши амалии техникӣ ҷавононро барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат омода кардааст ки чунин амалҳои неку созанда ҳамеша бо ташаббуси кумитаи вилоятии ташкилоти ҷамъиятии мададгори мудофиа созмон дода мешаванд.